Салом алейкум. Чӣ? Хуш омадӣ, бародар. Баъд бародар чикири овард, чикири чури хомӯши Чикирам пир шуд, сезонаш гузашт. Сезон дорад, сезонаш дар успеть карди, айни ҳамин баромадагиш биёри, зуд ду намуд будаем чикирияма, ширинакшам будаю. Повари ман дар самом деле ҳамин мантуошто гап нест, ба Худо. Мекунам, чандай манту? Мантум 300 рубля, панҷ дона дорад, 300 рубля. Некем неби чанд қадар як. Телефон ҳамроҳи шумо, ака? Кадом? Отаға. Чодам? Нас. Ау кия? Ҷани Расул набошад? Сара ҳуй кунем, ки мантура хӯрданда сар бояд ҳуй бошад, шамол занам. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракат. Оба, чой муқимуқай. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Нависонда Исмоили Криса, худат Криса. Салом алейкум, чӣ хел, ака? Сози хуби? Навзур кардам ку. Салом, додарам, як бор мантура акция накардем. Хай, мантура бинен, охи, ин мантура бин, нигоҳ ки, дурунша бин, дурунша бин, дурунша бин. Диден, ана козина бо хӯрдан ша тамошо кар, бо хӯрданш гӯшти гов, гов, гов. Як порс дига. Гармиш накард. Байна, чӣ қадар гарм мекунад. Обеда бирем, бизанем. Лайк э, зинда боше. Хезе, биёем, бародаро. Ин мо салат мегем аку, мардуми деҳаҳо бисёр шакаровак мегӯянд. Шумо да чӣ мегӯянд? Шакаровӣ мегӯяд шумо. Мо салат мегӯем, мардуми мо шакаров. Дига чиро мегӯям вообще? Шакаровӣ, салют. Баъд ча, чакаша бо положа. Чакаша адени гирафа. Манту чанда? 300 рубл ҳар як мантуа. Ина бинохи, э мардак, бори ин манту стоит хӯрдан дора, охи. Ина би, ина би, ин мантуҳои шутка, манту нест на самом деле. Роста, мардум ҳамун рӯзи овозтӣ бисёр чӣ гуфтен, охи, фатиршӯрбо гуфтен, мантуро овоз надоден. Агар не, ман худам мехостум мантуро акция кунам. Ҳоли хай, дафъи дига меша, меша. Раҳмат. 2 килограмм ош чанд сум мешавад? 6000. Ба тамоми чизиш, ба салат палату ҳама чизиш 6000 рубл мешавад. Мехӯрида, брат? Мо гушна гардем. Нах, гард гушна, охи, биё, хӯр. Ин шакаров, эй, манту ба фарш нест, гӯшти қимаи тоҷики қатия, гӯшт қатия, гӯшт ранги ҳам мантуи худмон ку, гӯшта қима мекунанд, ам қадар. Баъзе ҷо мери, мантуошон фаршай ку, ин фарш нест. Бухӯ, ду бор, ду бор бухӯ. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ин бачака билеча дидӣ? Не, вай нестаи. Вай гуфт, паспорт роӣ мекунам, кулоба пагара гир ку. Билет чизе шуд? Ва алейкум ассалом. Бародарам, я одам фан карди, я сума. Браҷо, ман даима салом ҳастам. Ман ҳама иними авқот хӯрак кунем, хеле мешинам, чақчақ мекунам. Масъалаи пул мул да, брат. Не, мақсад я видеош ку ки я бачо мекованид, я даси аз. Не, якма ин чизоро ҷура бас карагем. Ҳозира фақат иними хӯрдану одамои гумшудагиро реклама мекунам, тамом. Охи, вай қарздор, охи, қарздор намешавад, вай қарздор ҳисоб намешавад. Ва алейкум ассалом, мантухӯрак шуда. Алё. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи. Мешава, раҳмат. Ҳозираш да 20, ай куҷо ба куҷо? 21 000, 22 000, ҳамин хелай. Не ки то вақта, бародар, доли алло худаши билет 10 бор мехама, мебуро. Э, бародар, ҳозир то вақта билет қимата 21 000, 22 000, 23 000 қимата то вақта. Ҳозира э то вақта, бародар, алло худаше. Наход ту моҳи август ай ҳозир билетша гирӣ, то вақта ки зиндаву ки мурда, бародар, ҳазор як гап хабар мешавад. Чӣ риск мекунӣ қа пешакӣ? О, то вақта, бародар, ҳоли кор кун, сразу да. То вақта кор кунӣ, қа кор кун, чӣ гап мешавад? Ҳол то вақта ки зиндаву ки мурда, рейсо отменить мешавад, чӣ мешавад? Майли, давай. Ака Исмоил, дар сарат қаймоқ шуд, ки дай валтур вултур дорад. Не, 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 амхе. Сарат куни отвёртка ворӣ. Нахо отвёртка паҳат кунуш ҳами қадар бошад. Девона чия? Аюба, занг назадӣ? Не, занг назадем. Телефон дар гӯш мешавад? Телефон ба чи замикани дорам. Не, сона граница билет чанд пул? Ай куҷо ба куҷо? Зинда бошем, бародарои азиз. Саломат бошед, Додарбек Тешаев. Где ты сейчас находишься? Санкт-Петербург. Ака, дерзкий метови. Дерзкий махно. Ё чака тиршай. Э, чака тирш нест, чака зура. Просто дри чака да оз ба гум меган, мега охи. Дри чака да занҷабила би, чанд қадар занҷабил парфтиян, чака тез. Арақ ай сарум. Ино ҳами специально мекунанд, ҳами поврои ман. Ки ҳами тез мекунанд нанда манда фақат. Несондай хайр надора Рустам. Барои чӣ? Не, Рустам бачи зура. Ака, зинда бошӣ, зинда бошӣ, кали қумба бихӯ, бихӯ. Салом алейкум, ҳоҷӣ дар корай? Кадом ҳоҷӣ? Саломат бошен, бародар. Ассалому алейкум, билет чанд сум? Биёен, бародаро. Ассалому алейкум, биёен, бародар. О, ҳаста, ҳаста. Гузарен, Қуртов. Ассалому алейкум. Нағз, ака, сози хуб. Биёен, бародаро. Несондай бухӯр, серки хӯрдани туро мебинем, давраи студентим ба ёдам мебиёд. Ту дар студентӣ да михе мехӯрдӣ? Бо дар студентӣ мо ролтон мехӯрдем. Ролтона тар мехӯрем косада. Якум бор хайр намекунам, Рустам, намекунам. Бачаи даст ба хайра мекунам. Ва алайкум ассалом, бародарои Краснодар. Краснодарда не, ёли расчоти уҷа рафтан надорем. Таваллуду чанди? Таваллудум 93. Исмоил бамазай. Беҳад бамазай, напурси наби. Мантуи гизалай, мантуи гизала. Ранги нодидаҳо фақат хӯрданта нишон медонӣ, айба намедонӣ. Не, намедонам айба. Ака Исмоил, дар сари калу чун иштиҳои таом, саломат бошӣ. Заҳра нахӯрӣ. Дар каҷиҳои шикамат садқа ошуд шавад. Исмоилбой, номерои Зафара те. Кадом Зафара? Зафар дар ҳамин ҷай файродш кунам, гав мезанӣ? Канал чӣ хел кушоем дар Ютуб? Ватсапи ман дар дуро фаҳмонам та. Ҳамин ҳафта охир пеш меҳмонӣ мерем да. Биёен, бародар, охир. Акай Насриддин, марҳамат кунен, биёен, акай Насриддин. Биёен, мо шуморо интизор. Баъд ин астағфириллоҳ ку. Акай Исмоил бенамуди рақами як. Рост мегӣ. Сара пой луч карден, муборак шавад, раҳмат. Як чиз сарашда пашша шудем. Кори шумо чӣ нестай? Идибека вызов те. Ҳоли Идибека як вызов мепартом. Лекин вай хӯрдани Идибек дигар мантурои хеле намекуна. Вай мантурои хе мегирад, даҳанашда мемона, мекуна, медро мера. Ака ба ӯ Идибек баробар шудан хела ҷон мекунӣ. Мега, албат манту мазза надорад, просто таърифш доред. Ҳамин манту ба фикри шумо чӣ хел мазза надорад? Ҳоле бе ман дурунша мекушом, шумо нигоҳ кунед. Мантуро нигоҳ кун, дурунша. Нигоҳ кун, айдараш чӣ қадр гӯш мебарад. Ин мантура маззаш дигар. Пиёз надорам. Номерои ватсап, акаҷон. Дар сари калу ҷоном. Э, даҳанам ов шуд. Э, гап не, Зафара фарёд кун. Аки Зафар ҳоли кор дора. Салом алейкум, Фудсити. Зинда боше мардуми Фудсити. Чӣ ба ҳамаи мардум тоҷик ҳамин хела як кас камтар ягон кор кунад, дар рав пас мезананд ба пеш. Ака Исмоил, мардум зинда бошед. Чандай номерои ватсаптон, ака? +7 952 225 69 33. Ака Исмоил, да манам кор ёвен, ман як ховарам. Гап нест. Қурутоб кай бо аксия мешавад? Ҳозир аксияи фатиршӯрбо буд, шава. Баъд асали данғарара қатъи асали ховалинг аррала кунен, мӯи сара мебурора, гуфти Ташриф Халилов. Гап нест. Шляпка бикаш сарат, пои лич нагард. Гап нест, туфли мехарам ҳоли сарамда. Салом алейкум, бародар. Ман чанд қашид аҳамият худат непосредственно ай дигар блогерҳо дигарин фарқкунандаен. Хай, ман ира бародар мегӯм, хело майда ҳам бошӣ. Ман намефаҳмам, чӣ гап рафтестай блогерҳо. Манам намефаҳмам, рости гап. Хушбахт Сафаров, гуфти ҳамун гапҳо, ки и дарде, ки ту дорӣ, и дарда манам дорам. Манам намефаҳмам, чӣ гап рафтестай. Ана ҷура, баъде ки мантура задем, ана ҷура, ин тоҷикияй, инш боша, чӣ мегӯям, шакароваки тоҷикӣ. Олӣ. 2 рӯз мешавад, суханат мекунем, ака. Чӣ сухан кардаем? Чанд донаш чанд сумай? Панҷ донаш 300 сум. Хинкали вообще дигар чиз. Хингалира ай озариҳо ёд гирем, лаззат шад. Ту биё, аввал як бор ами мантуи моро хӯр ва гавзан. Хингали пингали, бегонапарасто, ай озариҳо ёд гирӣ. Ту баъд биё, авқотҳои тоҷикиро аввал хӯр. Бойта ба мана ту бо озарӣ дафша теза инҷа қати ама озариёт. Ҷои тоҷика, ҷои хӯроки тоҷикия ягон чи нест. Билет числаи бисту алҳамдулиллоҳ. Бобои қанд ҳеҷ чӣ намеша. Аки Зафар, иҷа биё, файро дора та иним ҷа якта ғариббача кия иними. Худо, ки микай нависонда са: «Зафара файрод ку, Зафара файрод ку». Куҷо шуд явай? Рустама хайрш камай мега. Ина ғариббача бугу, шогирдут файро дора. Ки ту, шогирдут кия? Не, иними ғариббача шогирдут ки мега? Кия иними? Ки бошохи номаш? Ина Зафар. Як қиёмат ғариббача зайҷа. Ҳар касе боша, салом алейкум, бародари азиз. Ман номша пурсид. Исмоил додар, номи кафе чия? Номи кафе беном, ҳама чӣ. Чо кардӣ, ша? Я манту задем. Ҳиҷома, массаж қатия ё отдельно? Ҳиҷома, массаж қатӣ. Чӣ ба ҳамин мардум намедонам, рости. Чандай номерои ватсаптон? +7 952 225 69 33. Чӣ кор ёвумда худат? Қурутоб кай бо аксия меша? Баъди чӣ, ҳол номаълум. Ака, қурутоб тоҷике доставка дорӣ? Э, не, то тоҷикиро шумо гаранг. Асали данғарара қати асали ховалинг аралаш кунен, мӯи сара мебурора, гап нест. Шляпка бикаш даст сара нависонда. Майли, шляпка мекашам, туфли мепӯшам. Ҷума пул чӣ хӯрди, Исмоил? Манту чӣ хӯрди, Исмоил менависонда. Манту. Салом, Ҷума пул. Исмоилов, мантура тоқа мехӯри? А э, тоқарам нахӯрдем, қатъи эфирда хӯрдам ку, қатъи ҳама. Ту чӣ кораӣ? Ман хӯрданак. Фаҳмидагӣ гап ина? Мега, калон шави, чӣ кора мешӣ? Мега, хӯрданак. Мекунанд хӯрдана. Бора зади уже. Ҷумъа рафта буд. Баъди намози ҷумъа ядро. Он рӯз ба пеш аввал гузаштем, набудӣ, маҳкам дина дина паре. Эй, машаалло, зур зада шуд. Уже дрон шуд, пур кардем. А, ӯ болоро задем. Не, зур карди, ба худо. Шукр. Овам задӣ? Овам задӣ? Молодец, зур кардӣ. Аҷоиб. Салом алейкум, ака Исмоил, дӯстам. Ва алейкум ассалом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ягон чизи бепул аст? Чӣ боша? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Меша, шукр, алҳамдулиллоҳ. А киҷо ба киҷо? Яъне дига назанем зара. 18 000, 19 000, ҳама хелай, бра. Оли бе, ина, оли бе мебинам. Оли ҳаминот бе мебинам. Я беақлай, дар қишлоқи мо би ирӯзда хуша. Чӣ мега? Я беақлакай. Дар қишлоқи мо чӣ нависонда, намедонам. Ма ки гирем? Я беақлай, дар қишлоқи мо ба ин рӯзда хуша. Чӣ ба намехонӣ? Хондесам ку. Адресҳои кафе дар куҷоа? Шашлик дорем? Бале, шашлик дорем. Адресҳои кафемон: метро Приморский, Железноводский, 68, даҳани дари метрои Приморский, Санкт Петербург. Повур дар кора дар киҷо? Ту аввал одоби таом хӯрданро ёд бигир, ранги ҳайвон фашфаш дорӣ дар навор. Дар вақти хӯрокхӯрӣ одам гап намезанад, қанд мазанад. Сар ранг сари худ кард. Бихе, баъд эфирда бишин. Бихӯ, ба эфирда бишин. Не, даҳанами эфир мехӯрам. Меша, соз, алҳамдулилло, раҳмат. Мувофиқ талаби шумо бо мувофиқ талаби шумо як чиз ҷурғот дам мекашем. Саломат бошед. Я беақлак, беақлак буд, ай ҷои мо ай. Пад ту наоборот, Сафиалло, фахр ки агар аз ҷои мо бошӣ, фахр кун, ки ман аз ҷои шумо. Э, бира, нодидаи мирх, майли, ман мерам. Охи, чӣ мекоҳӣ дар эфири ман? Ту эфири ман омадагӣ, ман не, охи ку. Ад эфири ман мебиям, бо мана зурӣ мекунам ба синам. Ҳамун занак корча шудагира навакак ман қатиш гав задам. Ҳичи нашуда дар ҳамун больница олам. Меша, Али Одинаев, соз, тенч, хуб. Девонаи нами шумо чиен, майда чара задагӣ мурдагӣ? Девонаи, гапа мегӣ. Сара вайрон каре хати ҳами гаптон. Ҳар эфир медроен, ҳами гапа мезанен. Беақлен, чиен шумо? Время нормальный гап зан. Исмоилҷон, кали базеб шудай. Шириндо, зинда бошӣ. Ман эфира барои аки Ҷамшед мекунам. Хобуш барам. То эфири ман надроян, хоб намерам. Эй, бача, мега эфирта гирён ки хоб набурдисай. Ман эфира гирён мекунам, ба ино хоб мерам. Ту молои мара вонӣ када мегаштӣ. Чӯпонӣ касби пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳеҷ гап надорад. Моло табонӣ мекардам, значит, чанд мол бо хӯрдагим. Оли айнои бачаҳои ёвон, салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳмат. Роиш накардиян чира, ака Исмоил? А чӣ, ака Исмоил, худат дар боло калон дорӣ ё ки худат калонӣ? Ман дар болои ягон кас калонам нестам, ягон кас дар болои ман калонам нест. Ман хеле калонбозиро нағз намебинам, худам худам тоқом. Питерда чӣ гапай, акаи Исмоил? Питер тенҷа. Ман мегӯм, ки ту ӯ фелта парто, охӣ, авқота соз бихӯр, бароди кал намефорта, нахӯр, тамошо накун. Як хел бачаҳо гушнаанд, нахӯрда эфир. Гушнаанд, биёянд хӯранд, охӣ. Гушнаанд, пула бад кира ҷамъ мекунанд, охӣ. Баъзеш пули маҳшар дора, намехӯранд. Ман зора кардам, шуна гушна кардам. Дар кадом шаҳр паспорт кардестай? Дар ягон ҷо паспорт накардестам. Чокади, Исмоил? Ҳеҷ не, ама тенсоз. Салом алейкум, ака, ҳамеша саломат бошӣ, дар хизмати мардуми тоҷикӣ зинда бошӣ, раҳмат. Айнои бачаҳои Мурманск, о мардуми Мурманск, салом алейк, хуруд бошӣ, саломат. Ба ҳамун нақл дал шиша накардӣ? Кадом нақла, ака? Гапат надорам. Исмоилҷон, дар ҳаққи мо дуо кун, иншааллоҳ. Салом алейкум, калҷон. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом алейкум, сози, ҳазрат, саломатӣ хубай? Меша, алҳамдулилло, раҳмат. Роста мега, чандта мол ма хӯрдагӣ, туғрӣ мегӣ. Исмоил, и сара пӯст кадай ку? О, сара кал кардем, иқа роҳат кунам. Э, кал, пул надоранд, мурғ. Ҳай, пул надоранд, ҳеҷ гап надорад. Пулдор шудан ба биёян хӯранд. Мурғ худат, мурғ дар хонатон. Отатай мурғ. Салом алейкум, азизони тоҷикои Ӯзбекистон, Сурхандарё, сози, хубӣ? Алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Чӣ хел, тенҷа? Патеноро надодесан? Э, патеноро надодесиян. Додесияну ба навбат, на майда майда додесиян. Як, короче, навбат қатъия. Видеои сага тамошо кардӣ? Ҳо, дидам. Салом алейкум, ака. Ва алейкум. Ака, сарта кай кал мекунӣ? Калай саро мо. Бачаҳои Вахео куҷо боша? Вахео, о бачаҳои ВВЗ, зинда бошен. Ё сар тагир, ё фонарики қафоя чашма гирифтеса. Муртазо, ин фонарики пушти мана ку, лампочкино пуштанги. Ая тоте мара. Эфирда чашмои бачаҳоро зада. Салом алейкум, бачаҳои дараи Симиганҷ. О, зинда боше, мардум ба мазза мехӯри, аламшон мекунад забон шашлик. Исмоилҷон, гап аввал серьёзный будӣ, ҳозир чота безеб эфир мебуроӣ, катта гап мезанӣ. И чӣ катта гап задан? Хӯрдан ҷои каттагӣ буда. Ака Исмоил, салом алейкум. Нақли бебензин мондагӣ дар раҳ, мошин пури помидор буд, гуфтӣ ку. Кай як сурат гирем, брат? Напамият, любое время биё. Э, мурғ, чӣ отара дар байн медароӣ? Мерам, калата да кунут мезанам, мурғ. О, ту паҳат духи то пеши мана биё. Паҳат, охи, ман чени отат мешавам. Ту мана мурғ гуфтеси ку. Баъд амо отата пурс, ҳамсинфи ман будагист. Салом алейкум, ба пеш. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Аввал хапак будӣ, яку якбора чота гапзан шудӣ, гапҳои бемаъне. Меҳрубон, ой, чӣ гапи бемаъне назадам, соз мозирам. Хапак ҳам набудам ман аввал. Кӣ мега ман хапак будам? Дар ягон ҷо хапак набудам. Ман аввал ҳамихе гав мезадам, меомадам. Ака тайка, астағфириллоҳ. Салом, ай бачаҳои Кӯлоб. Я мепурсӣ, ФМСа ба сиёҳалаф патент наметаҳанд? Акаи Исмоил, ҳамун Фирдавси Ҷалилзодаро дар Инстаграм парто. Мепартом, иншаалло. Самый лучший пацан, зинда бошӣ. Чӣ да зиқ метовӣ? Настроениема парондам, камтар зиқам амирӯз. Амирӯз чота зиқ, рӯзи чӣ хеле зиқ шудам. Ака Исмоил, нақли гандумдара вакӯ. Мешава, иншаалло. Ака, як хелош садқаи хубӣ шаванд. Аҳ, одам нашудам, беномусам чин. Салом айном ҳами бачаҳои Ҳисор. Ака, аҳамият на Темурғора. Ака, ман аз Ӯзбекистон, ман 4 сола дар Питерам. Ҳамун даври бузбониро нақл кардӣ, дил об шид. Гап нест. Валлоҳ, чота бинавис, мерам. Просто ма тура санҷидам, ки ту бо комментариҳо чӣ хел муомила мекунӣ. Место: Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводский, 68, қурутобхонаи Исмоил. Ина, Железноводская, 68, қурутобхонаи Исмоил, ҷои мана. Биё. Соати чанд биём? Мега, ман просто тура санҷидам, ки хайна, манам тура просто санҷидам. Ина, отата мурғ гуфтум, чӣ ҷои чиша? Ту мана мурғ гуфтӣ, ман оти тура мурғ гуфтум, тамом. Тура санҷидам. Ту мана санҷида бошӣ, ман тура санҷидам. Соати чанд биём? Пагоҳ аз сурат гирӣ. Саломат бошӣ. Салом, ака Исмоил. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Офтоб ай ком тараф биромад? Офтоб ай ами дирни кафе Исмоил, ай подвал. Ман ту чӣ хел буд? Беҳад болаззат, бомазза. Ака, ай ҳамун дории мардонагӣ заказ мешавад? Метро Девяткино донаш чанд сум мешавад? Эпидемни паста 700 рублай ва 600 рубл. Исмоил, қатъи см Шариф як ба як мезанӣ? Ман ҷанговар нестам. Исмоил, мӯи сарат баланд шуда, кай ки ҷома мекунӣ? Мекунам, иншааллоҳ. Ака, нархи билетҳо чӣ хел? Ай, нархи билетҳо соза. Калзеби, ба худо, зинда бошӣ. Салом, салом, ай Куйбеш, зинда бошен. Салом алейкум, бародар. Ва алайкум ассалом. Калҷон, ошид заваз, зинда бошӣ. Камри ду американка фурӯшӣ, бачаҳо, кадоме мошинхарай, нависен. Салом алейкум, ако, саро чо кардӣ? Сара туро шидам. Хай, гапу да ёду нароя, шери нарма, отаи тура дар байн надровардам. Ту мана мурғ гуфтӣ ку, ту мана мурғ гуфтӣ, сахт мерасид айта. Баъд ман ҳамсину соли отат мешавам, нахо мана мурғ гӯӣ. Манам чӣ гуфтам? Чӣ гапи хато гуфтам? Отат дар хонатон гуфтам. Э, чӣ, мурғ дар хонатон. Доруи весгирӣ ҳаст? О, ҳаста. Америка намебиёӣ? Охи, чӣ хел равам ман Америка? Ҳаста ягон роҳи Америка рафтан? Я Америка равем. Исмоил, ришта ба Фантамас меша. Э, риша намегирам, Исмоил. Салом алейкум, айноми бачаҳои Қумсангир, зинда бошӣ. Э, пати ҳайвон, хай бин. Пати ҳайвон хути. Оҳ, ишони. Салом алейкум. Камера соз меша. Прямой эфир меша, алҳамдулилла, сози хуби худа. Айноми бачаҳои Нилкон, бачаҳои Нилкон, зинда бошед. Салом алейкум, айноми бачаҳои Ҳамадонӣ. Майли, хоб, хуш омадӣ, бародар. Малеҳа ёфтан. Малеҳ ки ай? Малеҳ кӣ боша? Нависондай, ман билета ҳозир нигоҳ кардам, чӣ хеле. Бин, онҷо чӣ нависондай, дар ватсапи ту нависон, ба фикрам. Ман билета нигоҳ кардам ҳозир, хушрӯ чим чӣ. Муртазо, ман ҳина бина бор як клиент нависондеса, билета хато кардаги чи, бин. Ами комментҳои безебша нахон. О, хеле сарат сохтӣ. Хуршед, садқи номи Хуршед шави, бадбахта, бин чӣ нависонда. Даҳшат теза инҷа. Ами коммента. Салом, айноми бачаҳои дараи Калоти Ҳамадонӣ. Ё мардуми Ҳамадонӣ, зинда бошен. Зинда бошен, мардуми Ҳамадонӣ. Ака, хафа нашав, ман қатъи як дӯстум шарт карда будам, вай гуфт, Исмоил ғазабнок намешавад, шарта бой дод. Э, дурӯға нагӯ, дешинти. Салом алейкум, ай Армения, мардуми Армения, зинда бошен. Дар дасти чӣ хели соат дори? Саати мусафедо доранд ку, электрони, овози хурус мекунад ку. Қут-қут. Ака, сарта бо туро шид. Салом, айдоми бачаҳои Офтоб. Оҳ, зинда боше мардуми Офтоб. Зардиев Малеҳҷон, ай ноҳияи Дӯстӣ. Рости гап, не, намедонам, дар ёдам нест. Ин соат чанд шуда, Шерина? Соат 22:12. Салом, айноми мардум, ба худое кал зинда бошӣ, саломат. Исмоил, Питерда девонахона ҳаст? О, ҳаста. Шогирдта бугӯ, дига гӯшта ба даст нақапа. Е, гӯшта ба чӣ бояд қапанд? Брат, манту чанд сум? Ай манту 300 сум. Кембрия чанд сум меги, нависонда? Акаи, кадом шогирди Эсем Шарипован? Аҳамият натед. Исмоил, бобита дидагӣ ё не? Не, бобои модарима дидагим. Салом алейкум, айноми бачаҳои шаҳри Тӯс, ҳамеша ба обод бошед. Бобои модарим баъд ай зангирӣ ман гузаштагӣ. Ман оиладор шудам, баъд вай гузашт, соли 2016 охирош буда. Салом, бародар, аз бачаҳои Помир. Бародар, мардуми Помир, зинда бошед. Салом, акаҷон, илтимос, як реклама мекардӣ, зангирим. Нахост зана интернет ковӣ, э бачиёш ҷавонмардирам ҷазир кардем. Нахост зана дар дарини интернет ковам, мега як эълон мекардӣ, зангирам. Салом аз номи бачаҳои дараи Ромид. Зинда боше мардуми дараи Ромид. Братан, Зардаков саломат гуфтеса. Зардаков кӣ боша? Саломат боша. Зардаков кӣ боша? Ака, ман баъзе бачаҳои тоҷикда ҳайронам, гапҳои қабеҳ мезананд, ки маҷбур када дар эфир ту дуромадем. Бародарои негатив менависон, пахтачинӣ роҳитон мекунем. Э бача, салом аз Америка. Зинда боши, мардуми Америка. Кинои кампири кӯйбешӣ чӣ шуд? Ҳичи. Хай, калма пешуд, ҳиҷомакунӣ мерам. Биё, хчам онҷа. Салом аз номи бачаҳои Файзобод. Зинда боше мардуми Файзобод. Номерота намегӣ, брат, манту заказ бикунем? +7 981 175 28 90, номрои барои заказ кардани манту. Омадӣ Тоҷикистон, биё Гипрозем, оши бунафша баромта. Э, зинда бошӣ, гап нест, рафта будам оши бунафша, ҳами омадагимда. Ака, чандсолаи? 31 сола. Сиҳра буд мекунам, 31 да медорам, насиб. Исмоил, ягон бор надидам шӯрбох бихӯрӣ, додар. Ҳар рӯз мехӯрам шӯрбох. Чӣ хел кунем, бизнес кунем дар Питер? Осон ай дар Питер бизнес кардан. Исмоил, як фалакӣ бихон. Э, клиентҳо шиштаган олӣ. Э кал, ту як бор гап зан, бифаҳмон, чӣ ба дар Тоҷикистон УЗИда мардако мебинанд, чӣ ба занакҳоро намемонанд? Э, пурри ҷои занакия, девонаӣ? Фақат ҷои занона пуррай, ҷои мардакӣ намефурӯхта, ҷои занакҳоро пуррай, ҷои занакӣ. Э, дурӯға нагӯ, ҷои вай занакҳое ки рава хичон дар ҷои ҳамон мардак мардона бинанд, пирри ҷои занона. Ин Ваҳдатда се чорта точкаи ҳамаш занакҳоан қариб. Редко ҷош да ягон мардак шитагай, тамом. Акай Рустам, канише, брат, салом букуша. Гап нест. Исмоил, сози тенҷи меша? Алҳамдулилло, раҳмат. Ака Исмоил, эфири лангари дро. Чӣ гапай дар эфири лангарӣ? Салом алейкум, салом аз номи бачаҳои Ванҷ. Исмоил, ба пеш. Зинда боше мардуми Ванҷ. Салом, як рубоиёт нахондӣ, бародар. Не, оле. Ака Исмоил, кор барои занҳо ягон ҷои сехи дузандагӣ ё сехи? Не, рости гап, намедонам. Э бача, фаромӯш кардӣ Зардакова, ба ёд биёр. Ай бачаҳо, чо кадести? Дар ёдам нест, ай Зардаков кия охи, ман нашиносам. Ман якум бор фаҳмидестам Зардакова. Хеле Зардаков ман дар ягон ҷо надидам, намедонам Зардаков кия. Саломат буд. Чо кади, лиси? Ҳама тен. Исмоил братишка, салом аз Чоркӯи бостонӣ. Зинда боше мардуми Чоркӯ. Шери нар, бо сабр бошӣ, беспредел ша пеши маро. Гап нест, ту майдаи ай мара. Фалакира зур хонди, Исмоил, зинда бошӣ, достай, брат. Ака, ба худо, сари кал зебидай. Саломат бошӣ, Сорбонҷон. Ҳазрат, чо кади? Ҳичи не, ҳама тенҷ соз. Дар як моҳ чӣ қадар сум кор мекунӣ, бародар? Дар пули кисаи дига одам чӣ кор дорен охӣ? Аҷоиб хелами саволо метиҳем. Пул пули ман боша, шумо да фарқиш чӣ охӣ? Салом, хастум ки ҷон, манам. Мардуми Афғонистон зинда бошен. Муртазо Матҳурӣ, вақт аз сари кал ҷону, зинда бошед, саломат бошед. Чӣ хел бо 200 000 бизнес кунем? Ба 200 000 қиндай бизнес кардан, не ки бизнеси фрукти овоши мешавад. Бизнеси фрукти овоши кунен, мешавад. Ака, видеои селхезӣ напартофтӣ дига? Не, зардак файнуракай, намешиносум. Салом алейкум, Исмоил. Ва алейкум ассалом, Исмоил. Тоқӣ канӣ, хонада ай хӯрдана накафӣ? Не, накафидам. Соата гуфтӣ, бале. Салом алейкум, ай дар сари кали ҷонам, Исмоил. Исмоил, пага чӣ авқотҳои бамаза дорӣ? День рождения ҳамуҷа қайд кунем, брат. Ҳама намуди авқота дорам. Сози, бародар, хубе? Чо кардӣ? Тинҷи, сози? Сара сари баҳорӣ кардем. Бегона ба ҳава ку бедугам ба. Исмоил, пага ҳама авқотҳо дорем пага. Дорам билет, Душанбе дамадед. Протекш куҷо ай? Саломат бош, Сорунҷон. Ҳози бо баром кепка меганад. Барои кепка чӣ мегӯянд? Кепкам безеба? Хай, нагуфтӣ чанд сум кор мекунӣ? Морам ҳамин хел кор кунем. Охи, бародар, ба пули мана ҳисоб кардан ту уқа кор намекунӣ. Ту хез, бардор думбара, куҷош я исусу ҳаракат дадрор ша, рӯғану шов шава, кор кун. Пули кисаи дига одама ҳисоб накун, пули кисаи одам барои худша. Салом, бародар, аз бачаҳои Помир. Зинда бошем, бародар. Хе, ҳаракат кун, ҳамаш меша, бародар. Худованд чанд қай дар рӯз хурӯзит боша, ҳамон мегирӣ. Мардуми Помир зинда бошен. Саранг тамаввул. Салом алейкум, сози, зиёма? Алҳамдулилло, меша. Аз пастияни дар корӣ, ака? Пастияни дар корӣ, бале. Алё. Чира, охи, гум шуди дига, ҳами хел рафти. Нав қанигоҳ дорум, мегум, оли омад, роӣ мекунӣ, нав ина роӣ кардӣ. А мегум, гум шуди, нав пайдо шуди. Охи, оли мегирим, оли роид мекунем ина. Фаҳмидум, на нав мегум, гирифтӣ, роӣ кардӣ. Охи, ҳозир ина роӣ. Фаҳмидум, ҳозир мегирам, роӣ мекунам, ҳозир мегирам, роӣ мекунам. Кайда буд, кайда буд? Кӯлоб буд. Ҳами я рафти, садқатшам як соат зиёд шуд, гум шавида. Охе ака, то картам хона фоша, картам овардам ака, тоз берун рафтам ака, бахши ака. Вай, чӣ касалай одам? Ин ҳами касали астма дорам, асал равона тавба мекунам, баъд модаршон касали равона пеш модаршон ишқ мебарам. Хай, ҳозир билетша мегирам, роӣ мекунам, баъд дуо кунам. Давай, хоб. Исмоил, нонпалов дорӣ, нависта. Нонпалов не, нонпалов надорам. Я билет дар кораи, нархша бин. Не, ҳозир билет. Прическара гизала кардӣ ко? Прическара Митхун Чакраборти кардам. И прическа ранги бачагиҳои Митхун Чакрабортия, медони, а сарабе Митхун Чакраборти бачагиш заним хеле мекард. Иҷомара мо як роҳат кунай қиссаро хӯем. Бобои Исмоил, эфирда гап нест, суҳбат бо мухлисо беҳтарин. Салом. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Мардуми Регар, зинда бошен. Салом аз номи бачаҳои шаҳри Туз. Мардуми шаҳри Туз, зинда бошен. Мардуми шаҳри Туз, э, гап то надорум. Мардуми шаҳри Туз, ахли Ахлиддин, Ахлиддин ака, хабаргирид мерам ба наздикӣ. Биё, ҳатман биёем, бародаро. Шери Алло, як билет Сочи, Душанбе. Оли наметавонам дида, не ки ака девонат кардам барои прическа. Ой, прическа ранги ҳамун майдакиҳои Митхун Чакрабортия. Ака Исмоил, сози Фантамас, о Фантамас. Зинда бошӣ, мардуми Норак, зинда бошед. Чӣ зебо дар ҳамин дунё гуфтенмон. Фантамасан гуфтену, Митхунам гуфтену. Акам, ту шери нари, зинда бошӣ. Акам, як порс манту чанд сум? 300 сум, 300 сумай, панҷ дона дора, чор дона дора, панҷ дона дора. Амха Бобохон, ака, ту шери Аллоҳ, зинда бошӣ, бародар. 07 07. Чӣ ҳол дорен дига? Хай ку, нависонен. Ягон та эфир дар гап задан мехоҳем? Агар ягон кас эфир биромада гап заданӣ боша, ссылка ра роиш кунам. Биё, бародар, салому алайкум, хуш омадед. Гузар, брат. Чӣ ноз мебиём пеш? Чӣ биёрам? Казан ҳаста. Муртазо, як казан кабоб биёр, якада пиёзша надоз. Неки ман нависондестам билет, ин чизи набин, навистестам, навистестам. Сара вайрона ки. Исмоил, бигирен ҳамо Аюба, даф кунен, бад када. Э, ман дар ваё чӣ кор дорам, брат? Ман дар кору бори ваё чӣ кор дорам? Чона умный мегиранд, умный дуракоан ваё, ҳамашон умный дурако ҷамъ шудагиан, сара вайрон кара гаштаан. Ҳеҷ ка ғамат наметиҳад, ака Исмоил. Ғамам тиян, ай дасти чӣ мебиёхӣ? Ака Исмоил, ами Аюб кия, девонамон кардае, нависана. Э, Аюб як блогери навай ку, авай мегӯям. Маҳ коду пароли картата зан гирша. Не ки беҳад хушрӯ мехӯрӣ, гап нест. Офисантотон камай чи? Казан кабоб гуфту ку? Ма код коди картата зан. Биёем, бародаро. Э, во алейкум барсалом, биё. Салому алейкум, хуш омадед. Хуб, ва алейкум, биёед, бародаро. Ва алейкум ассалом, гузаред, хуш омадед, биёед. Ака, салом, ва алейкум ассалом. Гузарем, брадо, кати бисёр кати боло да гузарен, бисёр уҷа бисёрӣ мешинем. Ва алейкум ассалом. Биё, мулло, чо карӣ? Ту сара бедермон чӣ мешӣ? Не, ҳамин додар тай, ба худо. Мегум, ба худо, сахт бад монандӣ. Ман ҳамина кай гуфтам, мепурсим, аёдум биромада будам. Шуни маъруф як хеле либос мепӯшӣ, мегум, ягон раис шудаи. Раис шудаи чӯ? Салом, оз я чи дунги девонаҳо блогер шудан аст. Ди амирӯз сидек бояд мерафтем, бу паат кор гирифти, Муртазо? Код омад, акта гирифти, ё? Код под омад, акта, Муртазо, халос? Чо кардӣ? Ака, Панҷакен намеои меҳмонӣ? Ай, Панҷакен дута ҳам хизмат дорум, насиб бошад, Тоҷикистон раве, мерем. Шарафи ялт ялт. Мезебидай. Не? Ай, одамои 60-сола мешин. Ма калтам Мо буд пиш. каза коинони маъбад мешин. Дар бозор шиштагием, тамошо дорем, та як ду бузам ҳастам иҷода. Чие буз? Ай, шумо Бозори Файзобод ёин. Лев, брат, покажи зубы же есть. Зуба есть, да? Прикола диди? Лев, брат, мега. Исмоил, брат, возвращение қати Тоҷикистон брам, депорт намекунан, ака? Не, намекунан, иншаалло. Коргар дар кор нест, ака, не, дар кор нест. Эй, коргаро чӣ шуда? Ӯ мардак дига наомад? Ҷавоб надод. Эй, ман наём, шакаро хӯрдаса. Хе, биё, чӣ чӣ чӣ? Кор туғри намегирам. Чӣ ту? Повур мардак 4 рӯз омади кор кунӣ. Ман эфира набошад, тамошо кунам, баъд нитошо. Ака, Файзободия не, аз шаҳри Ваҳдат. 4 рӯз омада кор повур, 4 рӯз карточка пиёз пухта. Ягон ман худ как нест. Ман чӣ фаҳмам, ки ту кори? Хе, ки мешавад карточка пиёз. Ғайбат дорам танаста. Кӣ ғайбат дорам ман? Чӣ кор дорӣ? Чӣ ака? Мегӯ ман он лаби дарё равам, тамошо. Алло. Тасаввур дорам. Рафт. Бере. Охи, Муртазо да клиент бисёр ай қин нашуд. Чӣ кор кардам, эфир доштагӣ? Ман эфир доштагӣ, худаш авиҷа кора. Ошпаз дар кор нест, ошпаз дар. Эй, ман киштум, просто лампочка қати лампочка туғри наомад. Нур ба нур зад, экран кор да накард дига. Салом, бародар, ҳамин бобои лангари ай киҷо боша, ай Кулоб. Ошпаз дар кор нест, не, дар кор нест. Ошпаз дар кор аст? Ошои чӣ хеле мекунӣ? Меҳмон да повар бишад. Салом, бародар, ҳамин бобои лангари ай куҷо боша, ай Кулоб. Ҳамин Рамазон дар куҷо ай? Не, ҳай, да авай бекор боша, гу биё сари мана як ҷома гира. Занг задам, на бардошт, ти ба эфир дуромада. Ака, блогер қадрат кард, ҳа? Ака, як блогер қадрат кард. Ковид 19 дар Тоҷикистон як бор дидум та дар видеош, тамом. Мега, як блогер қадрат кард, дар Тоҷикистон як бор дидум та дар видеош, тамом. Ҳеҷ гап надорам, надидагитон соза. Ман худам нағз намебинам дар видеошон гаштанам. Ман кору бор, ман дар Тоҷикистон кору бор, қафои зиндагӣ, хонамда усто доштум, устогӣ мекардам. Пеши кишон да буд, кар надидишон да. Пешам монда. Монтировщик дар кор нест, не, не. И ҳамшаҳриён бугӯ, барои ҳамин ранги ҳушёрӣ аз ма чуқайшаем. Э, зинда бошен. Эфири лангарӣ будро, медромеш. Ака Исмоил, Тоҷикистон рафтан дар кор, пул нест, кор нест, 2 моҳ мешавад. Хайр, равен, ага не, эфири лангарӣ будро. Чӣ гапа эфири лангарӣ да? Оли медром, кияй ӯ бадбахт? Оли бемедром. Майли, давай, бародаро, ман бе эфири лангарӣ буром. Кани, чӣ гапа уҷа?